салом мухлисони беҳтарини дунё, шумо қарор доред дар канали Барса ТВ ва чизе ки матбуотҳо яъне сомонаҳо менависанд. мо дар ин ҷо гап мезанем. имрӯз гап мезанем дар бораи хабарҳои тару тозаи Барселона ва дар дохили клуб чӣ рух дода истодааст. бародарон, барои бозам авасманд шудани мо лайк монед ва биёед бо якҷоягӣ обуначиёни ин каналро ба 10,000 расонем. дастгирии шумо пешравии мо. пеш аз сар кардан мехоҳам фаҳмам оё шумо чӣ қадар дар бораи Барселона маълумот доред. кадом аввалин шуда ҷавоб медиҳад, номашро ман дар видео оянда эълон мекунам. асосгузори Барселона кист? ҷавоби худро дар комментария нависед. мо бошад сар мекунем. дастаи каталонӣ дар сайти расмии худ эълон кард ки дар суд ба экс-бозингари худ Неймар ғолиб баромаданд. соли 2017 бозингари бразилӣ баъди гузариш ба ПСЖ тасмим гирифт ки Барселонаро ба суд диҳад, азбаске ки ӯ мешуморад ки дастаи каталонӣ ба ӯ 43,6 миллион евро барои 1 сол пеш дароз кардани созишнома бонусро пардохт накарданд. дар клуб қарор бароварданд ки агар Неймар ба Париж рафта бошад, то бонус бо тарзи автоматӣ бекор карда мешавад. одамони гирду атрофи футболбоз дастаи испаниро ба шантаж сиёҳ ва якчанд маротиба гуфтанд ки Барселонаро барои ин корашон аз Лигаи Чемпионҳо бекор кунанд. ин кор қариб 3 сол давом кард, то он вақте ки суд аз пушти дастаи каталонӣ наистод. ба ғайр аз ин, суд ба Неймар гуфт ки барои хароҷоти даста ба Барса бояд 6,7 миллион евро ҷарима супорад. мухлисони Барселона аллакай норозигии худро ба Неймар баён карданд ва мухлисони хашмгиншуда ба Бартомео гуфтанд ки ҳатто фикри баргардондани форвардро накунад. ин маънои онро дорад ки роҳи бозгашт барои Неймар маҳкам аст. ва ки ҳамеша барои подписчикони мо кушодааст, ин ширкати аниқ мебошад ки онҳо бо промокоди Барса ТВ бонус тайёр карданд бо ҳаҷми 6,500 рубл. ба наздики Барселона бо Атлетико Билбао бозӣ дорад. барои бозам ҷолибтар гузарондани бозиҳо бо ссилка комментария БУДА даромада бо дӯстони мо аз 1х ғолиб бароед. позашиники Барселона Френки де Йонг дар бозӣ бо Севилля иштирок накарда сабаби травма доштанаш. акнун вақте ки бозингари голландӣ аз назорати тиббӣ гузашт, вебсайти расмии клуб маълумот дар бораи вазъи саломатиашро нашр кард. де Йонг осеби мушакҳои солеи пои рост гирифтааст. даста бошад ҳанӯз муҳлати барқароршавиро эълон накардааст, аммо Мундо Депортиво хабар медиҳад ки барои бозгашт ба майдон якчанд ҳафта лозим мешавад. хотиррасон мекунем ки де Йонг баъди бозии Малёрка худро нороҳат ҳис карда буд. он вақт Ситьен ба мухлисон эълон кард ки ягон чизи ҷиддӣ нест, аммо тавре ки маълум шуд, ҳамаи чиз назар ба оне ки ба назар мерасид ҷиддӣ аст. хайр чӣ бародарон, бен ҳам Барселона бозии хуб нишон намедод. Де Йонг дар бозӣ бо Севилля ҳамашро дидем. акнун боз бо Атлетико Билбао бозӣ дорем ки дар якум давр 1-0 мағлуб шуда будем. агар дар бозии оянда худо нишон надиҳад мусовӣ ё мағлуб шавем, то тамоман фикри қаҳрамон шуданро накунед, барое ки Реал дигар бозии мушкил надорад. Барселонаро бошад дар пеш бозӣ бо Атлетико Мадрид интизор аст. чӣ хеле ки мегӯянд зинда бошем, ҳамашро мебинем. махфӣ нест ки Ювентус то ҳол варианти хариди Артуро барои пурқувват кардани позашиники худ нигоҳ дорад. тибқи маълумоти Мундо Депортиво дастаи турни маоши солонаи ӯро бо ҳаҷми 5 миллион евро бардошт, то ин ки ӯ мавқеи худро иваз намояд. нигоҳ накарда ба ин Артур хоҳиши тарки Барселонаро дар солҳои оянда надорад, азбаски мехоҳад потенсиали худро дар камнол кушода кунад. бале, маълум аст ки позашиник барои Маурисио Сарри нақши асосӣ аст барои таҳқими минбаъдаи худ дар Турин. лидери серия А ҳатто бар ивази Артур Миралим Пианиш ва Матео Дешилро пешниҳод кард, дар ҳоле ки пешниҳодҳои Барса аз нуқтаи назари молиявӣ ҷолибанд. Артур бошад нияти иваз кардани клубро надорад, ҳатто ошкоро изҳор кард ки ӯ Барселонаро тарк намекунад. акнун Дина рӯз бошад журналисти бонуфузи италиявӣ Никола Скира хабар медиҳад ки дастаи Турини ба Артуро 5-сола шартнома пешниҳод кард бо маоши 5,2 миллион евро дар 1 сол. хотиррасон мекунем ки бозингари 23-солаи бразилӣ дар дастаи каталонӣ дар 1 сезон 3,2 миллион евро кор мекунад. дӯстон, мехоҳам дар ин бора фикри шуморо фаҳмам. дар бозии охир ба назари шумо Артур чӣ хел ҳунарнамоӣ кард ва бояд ӯро дар даста нигоҳ доранд ё ин ки ба шикори ягон позашиники ҷавони дигар бароянд? ҳатман фикри худро дар комментария нависед. мо бошад давом медиҳем. хадамоти матбуотии Барселона дар саҳифаи Инстаграм аксҳои ҳамлагар Лионел Мессиро дар тренировка пас аз бозӣ бо Севилля нашр кард. дар сурат дар пои рости футболбоз абрӯҳо намоёнанд. ёдовар мешавем ки дар вақти бозӣ ҳимоятгари Севилля Диего Карлос дар яке аз қисмҳо бо паткати сахт пои рости бозингари аргентиниро зад. қайд мекунем ки байни Месси ва Карлос дар охири якум тайм ҷанг рух дод. Диего Карлос Луис Суарезро аз по афтон. Месси бошад ва футболбози бразилӣ фаҳмон ки ин хел хатарнок бозӣ накунад. баъди ин байни
онҳо муноқиша рух дод. Месси Карлосро тела кард ва ӯ худро ба замин партофт. Гуфти гапҳо ҷанги ночизе рух дод. Баъди ин довар ба Серхио Бускетс ва Фернандо корти зар нишон дод. Ба ҳамин тамом дӯстон, Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.